Салом, бинандагони азиз. Хабарҳо аз Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ ман Мӯмин Аҳмадӣ пешниҳоди шумо мекунам. Имрӯз 31 март аст ва дар барнома ин гузоришҳоро дорем. Салам Имомназаров қочоқбари маводи мухаддир аст ё қурбонии баҳсҳои ахир? Наздикони фарзанди собиқи раҳбари ғайррасмии Бадахшон мегӯянд, ӯ бегуноҳ аст. Ронандагони тоҷик дар марзи Ӯзбекистон бо Қазоқистон дармондаанд. Агар меваю сабзавоташон пусад, ҷавобгар мешаванд. Пломба задагиям, ҳамаш қоидавия, лекин мошинои мо тоҷикора ҷавоб наметиҳанд. Дар Тоҷикистон қурби рубл боло рафт ва қурби доллар поин шуд. Сокинон ба Радиои Озодӣ назарашонро гуфтанд. Наздикони Салам Имомназаров мегӯянд, ӯ ба ҳеҷ гурӯҳе шомил нест ва мақомот ӯро бояд озод кунанд. Салам писари як раҳбари собиқи ғайрирасмии ҷавонон дар Бадахшон аст. Падари ӯ Имомназар Имомназаров соли 2012 дар шаҳри Хоруғ кушта шуд. Тибқи иттилои дарёфтии мақомот, Салам Имомназаровро ба қочоқи маводи мухаддир муттаҳам мекунанд. Наздиконаш мегӯянд, таҳқиқи парвандаи Имомназарови хурдӣ идома дорад ва онҳо умедворанд, ки ӯ озод хоҳад шуд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ аз Душанбе гузориш медиҳад. Як масъули боздоштгоҳи муваққатии рақами 1 шаҳри Душанбе дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, Салам Имомназаров беш аз як моҳ аст, ки дар ин муассиса нигаҳдорӣ мешавад. Рӯзи 29 март хабарнигори Радиои Озодӣ шоҳид шуд, ки кормандони боздоштгоҳи муваққатӣ ба наздикони Салам Имомназаров номаи ӯро доданд. Наздикони Имомназаров аз додани ин нома ва ҳамчунин пешниҳоди ҷузъиёти парвандаи ӯ худдорӣ карданд. Розия Имомназарова, хоҳари Салам Имомназаров, ба Радиои Озодӣ гуфт, аҳволи бародараш дар боздоштгоҳ хуб аст ва қариб ҳар ҳафта бо ӯ мулоқот доранд. Ҳамсуҳбати мо бо зикри ин ки тафтишот махфӣ аст, аз шарҳи ҷузъиёти парвандаи бародараш худдорӣ кард. Розия Имомназарова танҳо гуфт, мақомот бо бародараш муносибати хуб доранд ва Салам бо вакили дифоъ таъмин аст. Ба гуфтаи манобеи огоҳ, Салам Имомназаров ба пайвандонаш таъкид кардааст, ки дар бораи парвандаи ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ чизе нанависанд ва бо расонаҳо ҳам суҳбат накунанд. Манобеъ гуфтанд, Имомназаров ва пайвандонаш иттиҳомро рад карданд ва умедворанд, ки масъала ба зудӣ ҳал мешавад. Тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, алайҳи Салам Имомназаров бо моддаи 200 қисми 4 Кодекси ҷиноӣ ё муомилаи ғайриқонунии маводи мухаддир парванда боз карданд. Аз рӯи ин иттиҳом ба ӯ аз 12 то 20 соли зиндон таҳдид мекунад. Манобеи огоҳ аз парванда гуфтанд, соли 2015 як шахси боздошт шуда бо иттиҳоми қочоқи маводи мухаддир ба муфаттишон номи Салам Имомназаровро гуфтааст. Салам Имомназаров рӯзи 18 феврали имсол баъди бозгашт аз шаҳри Истанбули Туркия дар фурудгоҳи Душанбе боздошт шуд. Имомназаровро кормандони Вазорати корҳои дохилӣ дастгир карданд. Мақомот то ҳол дар бораи ин парванда ҷузъиёте надоданд. Ҳамсуҳбатони Радиои Озодӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гуфтанд, моҳи сентябри соли гузашта миёни Салам Имомназаров ва Толиб Аёнбеков дар тарабхонаи Маркополи шаҳри Хоруғ тирпаронӣ сар задааст. Дар он ҳодиса Салам Имомназаров захмӣ шудааст ва баъдан барои табобат ва аз ҷумла гирифтани тир аз тахтапӯшташ ба шаҳри Истанбули Туркия рафта буд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Наздик ба 40 мошини боркаш аз Тоҷикистон, ки ба Русия маҳсулоти кишоварзӣ мебаранд, қариб як ҳафта боз дар марзи Ӯзбекистон бо Қазоқистон дармонданд. Ронандагон гуфтанд, ки мақомоти марзбонӣ ва гумрукӣ дар гузаргоҳе дар минтақаи Сирдарё ба онҳо иҷозаи убур намедиҳанд. Мақомоти Ӯзбекистон ҳодисаро то ҳанӯз шарҳ надоданд, вале ронандагон мегӯянд, агар зудтар марзро убур накунанд, маҳсулоташон мепусад. Аз Муҳиддин Ғоибов, як тан аз ронандагони банд монда, қабл аз барнома хоҳиш кардем, ки дар ин бора тафсилот диҳад. Пломба задагиям, ҳамаш қоидавия, лекин мошинои мо тоҷикора ҷавоб наметиҳанд. Аз Муҳиддин Ғоибов пурсидам, ки мушкил дар чист ва мақомоти узбек дар ин бора ба онҳо чӣ гуфтанд? Мегӯянд, ки фақат дута раҳе, ки ҳамин гузаргоҳ ҳастай дар границаи Сирдарё, Фақат якташ барои худамон, якташ барои тоҷико экспорт транзитный. Ана фақат мошинои худшона мегзаронанд. Якта ҳамо рае ки мода мондагӣ, ба ҳамун там узбекҳои худшона гузаронистанд. Аксари маҳсулоте ки ронандагон бояд ба Русия баранд, меваю сабзавот аст, ки имкони пусиданашон вуҷуд дорад. Аз Муҳиддин Ғоибов пурсидам, ки агар чунин рух диҳад, кӣ ҷавобгар хоҳад буд? Агар маҳсулот вайрон шавад, шофёр ҳамаи бора бояд ба гардан гираш. Пуле ки растаможка шидаги, соҳибкор харидаги, чанд суме ки расход шидаги, ҳамаи ин чизо дар гардани шофёра. Вайрон мешавад ё ки нағз мераса, ин чиз дар гардани шофёра. Муҳиддин Ғоибов, ронандаи бандмонда аз марзи Узбекистон бо Қазоқистон, бо мо суҳбат мекард. Вобастагии ҷиддӣ ба гандуми Украина ва Русия иқтисоди Туркияро дар вазъияти бисёр бад қарор додааст. Дар пайи ҷанги Русия дар Украина содироти гандум ба Туркия ҳам кам шуд. Камбуди орд ва афзоиши бо суръати таваррум ин кишварро шадидан нигарон кардааст. Ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод мавзӯъро пайгирӣ кардааст. Ин киштиҳо замони пур аз гандум ва тухми офтобпараст аз Украина ва Русия ба Туркия ворид мешуданд. Ҳоло дар бандарҳои Истанбул холӣ монданд. Баъди ҷанги Русия ба Украина содироти тақрибан ҳама гуна маводи ғизоӣ аз тариқи Баҳри Сиёҳ коҳиш ёфт. Мо бояд 10 миллион тонна гандуми нави босифат аз кишти зимистона ворид кунем. Бо таваҷҷӯҳ ба назорати содирот дар Русия, ман намедонам, ки ин кишвар тавони таъмини ин миқдор гандумро дорад ё не. Украина барои Туркия аз назари содироти ғалладонаву равған бозори рақами як буд. Ҳоло ин бозор аз даст рафт. Албатта, Туркия имкон дорад ба бозорҳои дигар рӯ биёрад, аммо ба сабаби дурии роҳ, харҷи ҳамлу нақл, қимати он гаронтар хоҳад шуд. Вобастагии зиёд аз воридоти гандум Туркияро аз ҳоло дар ҳолати ногувор қарор додааст. Toprak Mahsulleri Ofisi Туркия моҳи июни соли гузашта як тонна гандуми воридотиро бо маблағи 262 доллар мехарид. Ҳафтаи гузашта қимати як тонна ғалла ба 456 доллар расид, ки қариб ду баробар бештар аз нархи пешина аст. Ҳамин гуна Туркия ба далели вобастагиаш аз маҳсулоти кишоварзии воридотӣ ва ҳамчунин болоравии нархи маводи ғизоӣ дар ҷаҳон дар пайи ҷанги Украина hem de bu savaş зарари ҷиддӣ nedeniyle мебинад. Dünyada artan fiyatlar nedeniyle Қурби асъори Туркияи соли гузашта коҳиш ёфт ва ҳамоно зери фишор қарор дорад, аз сабабе ки гандуми воридотӣ ба доллар харидорӣ мешавад. Таваррум ҳамчунон идома дорад, ҳарчанд ҳанӯз аз қабл ҳамлаи Русия 50% афзоиш ёфта буд. Семит, нони арзон ва миллии туркӣ, ки бо кунҷид ва бештар барои наҳорӣ пухта мешавад, тақрибан ду баробар гарон шуд. Бо вуҷуди ёронаҳои давлат, интизор меравад, ки нарх боз боло меравад. Ekmeğin zammı zaten kendi kendine belirler. Моҳҳои наздик мо шоҳиди болоравии нархи нон мешавем. Бо афзоиши нархи гази моеъ, нархи барқу об, нархи нон ҳатман гарон мешавад. Гап фақат сари нархи орд нест. Арзиши хамирмоя ҳам, ки 60 лира буд, ҳоло ба 160 лира расидааст. Ин ҷо ҳамчунин хароҷоти нерӯҳои кориро низ ба назар гирифтан дар кор аст. Yani mayası var bunun için. Коршиканаву эътирозҳо, ки қаблан хеле кам иттифоқ меафтоданд, ҳоло ба як кори маъмулӣ табдил ёфтааст. Ба далели афзоиши нархҳо, коргарон талаб доранд, ки музди корашон Essentially, bread зиёд is карда the шавад. Fallback option if you can't afford anything else. Аслан нон як маҳсулоти иловагӣ аст, ки агар шумо дигар чизе барои хӯрдан надоред, аз он истифода мебаред. Ман шунидам, ки одамон дар нонвойхона мегуфтанд, нархи як нон, ки ҳоло 4 лира аст, то тобистон имкон дорад ба 7 лира бирасад. Ин бисёр ғамангез аст. Ин вазъ бешак ба иқтисоди кишвар зарба мезанад ва ба нафъи Эрдуғон нест. To Erdogan's domestic popularity. Президент Раҷаб Таиб Эрдоғон соли оянда мумкин аст дигарбора дар интихобот ширкат кунад. Таҳлилгарон бар ин бовар ҳастанд, ки вазъ ба обрӯи Эрдоғон бетаъсир нахоҳад монд. Як танқид аз сиёсати ҳукумати ӯ ин аст, ки бештар ба маҳсулоти воридотӣ такя мекунад, на тавлиди он дар дохили кишвар. Дар як моҳи ахир қурби рубли русӣ ва доллари амрикоӣ дар баробари пули миллии сомонӣ зуд-зуд тағйир меёбад. Чунин тағйирот боиси афзоиши нархи маҳсулоти ниёзи аввалия дар бозорҳои кишвар ва нигаронии муҳоҷирони меҳнатии тоҷик низ шуд. Муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Русия ба хонаводаҳои худ рубли русӣ мефиристанд ва дар бонкҳо онро ба сомонӣ иваз мекунанд. Аксари соҳибкорони тоҷик, ки аз хориҷ молу маҳсулот ворид мекунанд, ба шарикони худ бо доллари амрикоӣ доду гирифт мекунанд. Ҳамкорам Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ аз раҳгузарон пурсиданд, ки афзоиши қурби кадом пул, сомонӣ, доллар ё рубл, барояшон беҳтар аст ва ба зиндагиашон чӣ таъсир мерасонад. Рубли урус охе. Барои аксарият муҳоҷирони мо дар Русия кор мекунад, дар Амрико хеле кам кор мекунад. Агар қурби агар Русия, пули агар Русия агар устувор монад ё баландтар бошад, агар ба мардуми мо хеле беҳтар аст. Барои аксарият муҳоҷирони мо шикоят аз он дорад, ки имрӯз мана дар Русия қурби Русия, пули Русӣ паст шуд. Ана мо маоше ки мегирем ночиз аст, ба хона равон карда наметавонем. Ин хеле аст. Ба фикрам, қурби Русия агар хуб бошад, ин хубтар аст, баландтар бошад агар назар ба доллар. Ҳамин хел аст? Хай, рубл нағзтарай, намедонам чӣ хози. Муҳоҷирои мо ай тарафи Москва пул роӣ мекунанд, бо паст мешаванд, наметавонанд бечоро, кор мекунанд. Рубл дар назари ман нағзай. Қурбуш боло мера, барои ҳавай бисёртар доллар захира мекардем. Хай, барои сомонӣ, барои ҳамин доду гирифти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ки ба сомонӣ аст, мақсад барои ҳамин сомонӣ, ба пули сомонӣ захира, ҳамаш ба пули сомонӣ мекунад. Муҳоҷирои мо бисёр дар Федератсияи Россияам, мақсад рубл болотар рава, бо беҳтар мешавад барои мардуми мо, мақсад. Мо як шаҳрванди озодем охи. Мо, барои мо муҳимтар ҳамин пули сомонӣ худ. Мо ҳамин сомонӣ худ дар назар дорем. Баъд пасандоз бошад, банк да мемонем. Ба кадом пул пасандоз мекунед? Ҳамин сомонӣ худмон. Ба доллару рубл? Не, ба мо чӣ надорад. Он барои одамое ки сари кор доранд, барои ваё дар корад. Барои мо сомонӣ беҳтарин аст. Пули урусӣ, пули урусӣ қатӣ, барое ки доду гирифт қатӣ ҳамун урусҳо дорем мо, тамом, ана михел. Барномаи ахбори бахши тоҷикии Радиои Озодиро давом медиҳем. Баъзан атторон моҳҳову солҳоро барои таҳияву беҳбуди атри нав сарф мекунанд, вале як ида ширкатҳои муосир метавонанд бо истифода аз зеҳни сунъӣ дар давоми чанд дақиқа атри фармоишӣ тавлид кунанд. Танҳо суол ин аст, ки оё муштарӣ ба ин атр таваҷҷӯҳ хоҳад кард? Каюмар Сиято дар ин бора гузориш медиҳад. Наворҳои тарғиботӣ аз он шаҳодат медиҳанд, ки аснои интихоби атр на бӯй, балки эҳсосе муайянкунанда аст, ки бештар ба mood рабт дорад ва ин mood ро чанд шахси баргузида интихоб мекунанд. Шояд 700 нафари баргузида ба 7 миллиарди боқимонда бӯи писандида муқаррар намоянд. Аноҳида Меканик аттор ва поягузори ширкати Every Human аст, ки дар асоси зеҳни сунъӣ барои ҳар муштарӣ атри вижа таҳия мекунад. Мо имкон медиҳем, ки ҳар муштарӣ бар асоси эҳсосаш ба худ атр тартиб бидиҳад. Аммо суол ин аст, ки оё дар ниҳояти амр муштарӣ аз ин атр қаноатманд хоҳад буд? Аслан таҳияи атри вижа баъди посухи муштарӣ ба суолҳои зеҳни сунъӣ оғоз ёфта, сипас ҷиҳозе ба номи Algorithmic Perfumery се намуди атрро пешкаш мекунад. Мо аз муштариён дархост мекунем, ки назари худро бигӯянд: оё атр писанд омад ё не. Бар пояи ҷавобҳо мо ҳам меомӯзем ва ҳам хулоса мекунем, ки кадоме аз формулаҳо мавриди писанди муштариён буда, пешбинии дуруст дорад. Ooh, I like it. It's nice. Ҳамчунон муштарӣ бо истифода аз замима дар телефони ҳушманд метавонад бӯи барояш беҳтареро интихоб кунад. Ба фикрам, қисмати интихоби атр ҷолиб аст. Одам интихоб мекунаду мебинад, ки натиҷааш чист. Ба монанди ширкати Every Human, чандин муассисаи дигар ҳам фанновариҳои муосирро ба саноати тавлиди атр ворид кардаанд. Ширкати Ninu Perfumes атри ҳушманде ба бозор баровардааст, ки дар як зарф чанд намуд атрро ҷой дода, имкон медиҳад, ки муштарӣ камаш 100 навъи мухталифи бӯйро интихоб кунад. Вазорати корҳои хориҷии Русия ба як дипломати ҳукумати Толибон дар Афғонистон иҷозати кор додааст. Ин аввалин намояндаи дипломатии ҳукумати Толибон аст, ки дар як кишвари хориҷӣ иҷозаи кор дарёфт мекунад. Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Русия, гуфт, ки ин дипломат моҳи феврал ба Русия омада буд. Бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ инҷо поён ёфт. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва дар Фейсбуку, Ютюбу, Телеграми мо дастрасу мутолиа кунед. Хушу хубу комгор, Худо нигаҳдор.